пайвандони шоҳида Мамаҷон ва ҷавонзани тоҷикӣ ба ифродгароӣ муттаҳам мешавад мегӯянд иттиҳоми эълон кардаи мақомотро қабул надоранд. Мақомот ба модари Маҳмаҷонова гуфтанд духтараш ба ҳамкорӣ бо гурӯҳи 24 гумонбар дониста мешавад. Вазорати корҳои дохилӣ шоми 8 феврал ва баъди 6 рӯзи нопадид шудани зан тасдиқ кард ки ӯ боздошт шудааст. Шерзод Мамаҷонов, блогери муқими Олмон ва писари зани боздоштшуда мегӯяд ҳабси модараш ҷилои сиёсӣ дорад. модари маро беасос дуздидан, 6 рӯз ғайриқонунӣ нигоҳ доштан. Намедонам ки модари ман чӣ пӯшид, чӣ гуна хоб кард, дар куҷо хоб кард ва чӣ хӯрд. оё дар вақташ намозҳоша хонд ё ки на, мо хабар надорем. пас аз ин ҷиноятҳои худ мехезанд, мегӯянд ки Маҳмаҷон ва шоҳида нисбати ӯ парвандаи бо моддаи 307 қисми 2 кушода шудагӣ аст, аммо намегӯянд ки барои кадом кор ё ин ки не. дар айни замон вазорати корҳои дохилӣ дар изҳороти худ нисбати Шерзод Маҳмаҷонов гуфт ки ӯ блогер ва ё ин ки оппозитсионер набуда, балки барои содир намудани ҷиноятҳои дорои хусусияти экстремистӣ террористӣ дар ҷустуҷӯ қарор дорад. Аммо блогери муҳоҷири тоҷик мегӯяд ҳадаф аз ҳабси модараш маҳз блогҳои ӯ мебошанд. ин парвандаро нисбати модари худам политически мотивировано медонам, чунки гунаҳгори аслӣ ман ҳастам ва мехоҳанд ки фаъолиятҳои маро манъ кунанд, чунки фаъолиятҳои ман бо ҷавонони тоҷик беҳад зиёду зиёд шуда истодаанд ва аз ин ки ҷавонони тоҷик боз ҳам бо фаҳму боз ҳам босаводтар мешаванд, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон як тарси бузурге дорад. масъулини эътилофи созмонҳои ҷамъиятӣ зидди шиканҷа ва беҷазоӣ мегӯянд барои Маҳмаҷонова вакили дифоъ ҷудо карданд, вале адвокат бо Маҳмаҷонова то ҳол вонахӯрда ва бо парванда ҳам ошно нашудааст. дастгир шудани шоҳида Маҳмаҷонова ин танқидро бори дигар сари забонҳо кард ки мақомот аз наздикони мухолифин ҳамчун абзори фишор истифода мекунанд. мақомот дар гузашта ин гуна интиқодро рад карданд.